رهبری را هر کسی با امر یزدان می کند. صد عنایت بهر او خالقی رحمان می کند. در رعیت پروری کاری که سلطان می کند. حق تعالی بهر او لطفی فراوان می کند. مرحبا اساسگزار صلح و وحدت، پیشوای ملت جناب عالی، قدم های مبارک شما را در این روزهای نوروزی فرخنده بای بهارستانی خوشمنظره خوش آمدید میگویم. خوش آمدید عزیزی دلها. سلام علیکم. شام روز 29 март дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд дар шаҳри Гулистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо корҳои ободонию созандагӣ дар осоишгоҳи Баҳористон шинос шуда, ду иншоот, меҳмонхонаҳои наву муосири бо тарҳи замонавӣ бунёдшударо ифтитоҳ карданд. пеш аз мавриди баҳрабардорӣ қарор додани бино ба сарвари давлат, ҳамаи маводи ғизоӣ дар худи осоишгоҳ истеҳсолшавандаро муаррифӣ карданд. тавре маълум гардид, барои ба истироҳаткунандагон пешкаш кардани ғизои солим ва босифату хуштамъи табиӣ дар хоҷагии ёрирасон ва коргоҳҳои қаннодии он маҳсулоти ширӣ, қаннодӣ, нонӣ, консерваву афшураҳо ва шириниҳои дигар тайёр карда мешавад. баъди шиносоӣ бо номгӯи маводи хӯрокаи ошхонаҳои осоишгоҳ, президенти мамлакат меҳмонхонаи сеошёнаро бо 70 ҷойи хоб ва дигар шароити муосири истироҳату табобат ба истифода доданд. масоҳати умумии меҳмонхона 2446 метри мураббаъро ташкил медиҳад. мавриди зикр аст, ки ин бинои наву хуштарҳ дар муддати қариб 4 моҳ бо сарфи беш аз 6 миллион сомонӣ маблағҳои даромади софи осоишгоҳ бунёд шудааст, ки баробари ба истифода доданаш дар он 30 нафар бо кор таъмин гардиданд. меҳмонхонаи мазкур барои қабули меҳмонони олимақом хеле созгор аст, зеро роҳбарияти осоишгоҳи Баҳористон бо завқи баланди зебоипарастӣ, бо интихоби мизу роҳаткурсиҳо, рахти хоб, таъмини таҷҳизоти муосири техникӣ, нақшу нигори миллӣ, чӯбкорӣ, оро додани фаршу деворҳо бо чӯбҳои рангаи пурнақш ва зардеворҳои зарҳалӣ ин меҳмонхонаро ба як ҷойи хуби меҳмондориву меҳмоннавозӣ табдил доданд. дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёд шудани чунин як иншооти муосир ва муаррифкунандаи санъату маданияти баланди меҳмондориву меҳмоннавозии тоҷикона хеле саривақтӣ ва ба манфиат аст. тавре роҳбарияти осоишгоҳи Баҳористон иттилоъ доданд, соли 2017 ҳамагӣ 750 нафар сайёҳи хориҷӣ меҳмони осоишгоҳ шуда буд. акнун танҳо дар 3 моҳи соли 2018 беш аз 2500 мизоҷ барои истироҳату табобат ин ҷойро интихоб карданд. абдуҷаббор фавзраҳмон, директори осоишгоҳи Баҳористон. эълон шудани соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мо тасмим гирифтем, ки барои мизоҷони хориҷӣ ва дохилӣ дар сатҳи баланд як бинои меҳмонхонаи замонавӣ омода кунем ва тибқи супориши асосидори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои азизу маҳбуби мо алон ин биноро кушодашавиша эълон мекунем бо туфайли сиёсати хиратмандонаи ҷаноби олӣ ва имрӯз мо мебинем, ки аллакай меҳмонони хориҷӣ сол ба сол зиёда шида истодааст ва бибинед, ки чанд рӯз қабл сафари расмии президенти ҷумҳурӣ ба мо дӯст Ӯзбекистон ба кишвари азизи мо ташриф оварданд ва аллакай имрӯз мо дар байни чанд рӯз ки гузаштааст мо аллакай меҳмононро аз кишвари Ӯзбекистон қабул карда истодем. аллакай дар осоишгоҳи Баҳористони мо аз кишвари ҳамсоя аз Ӯзбекистон аллакай 40 сайёҳи ӯзбекистонӣ дар ин ҷо ҳузур доранд ва сол то сол сайёҳо хеле ва хеле зиёд шида истодааст. ду биное, ки алон мо омода кардем, аллакай аз даромади софи осоишгоҳи Баҳористон аст. бибинед, ки ҳамин биное, ки алон мо кушода мекунем, бештар аз 70 ҷойи хоб дорад ва 5 апартаменти президентӣ дорад ва дигар номерҳои люксу ва стандартҳо. баъди шиносоӣ бо шароити қабули мизоҷон дар меҳмонхонаи якум дар роҳ ба сӯи иншооти дуюм сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо як гурӯҳ истироҳаткунандагон шаҳрвандони ҷумҳурии Қазоқистон суҳбати самимии сарироҳӣ доир карданд. ҳамаи меҳмонон барои шароити беҳтарини хизматрасониву меҳмоннавозии кормандони осоишгоҳи Баҳористон ва табиати зебои ин ҷо изҳори қаноатмандӣ карда аз имкони дидору суҳбат бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хушҳолӣ намуданд.
бояд гуфт ки варзишгарони дастаҳои футболи наврасону ҷавонони ҷумҳурии қазоқистон соли панҷум аст ки барои машқу тамрин маҳз осоишгоҳи баҳористонро интихоб мекунанд ва онҳо низ аз шароити майдончаҳои футбол ва дигар иншооти варзишӣ ибрози қаноатмандӣ карданд. масофаи умумии роҳравҳои ҳудуди осоишгоҳи баҳористон 33 километрро ташкил медиҳад ва кормандон ҳамаи онро чароғон карданд ки барои сайру гашт ва истироҳат бисёр диққатҷалбкунанда мебошад. шоми имрӯз сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳудуди осоишгоҳ ҳамчунин иншооти дигар коттеҷи чӯбини бо тарҳи нодир бунёдшударо ба истифода доданд. меҳмонсарой аз 2 ошона, отоқҳои гуногун аз ҷумла ошхона, меҳмонхона, ҷойи хоб ва дигар ҳуҷраҳои истироҳатӣ иборат мебошад. маблағи умумии сохтмони ин бино ки 750 000 сомониро ташкил медиҳад пурра аз ҳисоби маблағҳои даромади софи осоишгоҳ бунёд шудааст. дар ин бино низ ҳамаи ашёҳо, мизу курсӣ ва рахти хобу роҳаткурсиҳо бо сифат ва бароҳат интихоб шудааст. роҳбарияти осоишгоҳ таъкид доштанд ки бо бунёди ин иншоот қаноатманд нагардида инчунин барои боз ҳам зебову дилкаш ва баҳри ҷалби ҳарчи бештари мизоҷон аз тамоми имкониятҳо ва табиати дилфиреби ин мавзеъ тадбирҳо меандешанд. кормандони осоишгоҳ давоми сол ҳамчунин аз ҳисоби даромади софи худ ба дигар корҳои ободонӣ, чароғонкунии ҳудуди осоишгоҳ, шинонидани гулу буттаҳо ва дарахтони ороишӣ ин мавзеъро ба як баҳористони ҳақиқӣ табдил доданд. мавриди зикр аст ки осоишгоҳи баҳористон соли 2011 бо дастури бевоситаи сарвари давлат бунёд шуда имрӯз ба як макони сайру сайёҳат ва истироҳату табобати мардум табдил ёфтааст. осоишгоҳ аз 6 бино иборат аст ва барои қабули беш аз 800 нафар мизоҷ пешбинӣ шудааст. дар осоишгоҳ 400 нафар бо маоши миёнаи 1000 сомонӣ ба мардум хизмат мерасонанд. кормандон дар навбати худ бо маоши хуб ва як вақт хӯроки гарму нақлиёти хизматӣ таъмин мебошанд. баъди шиносоии сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба роҳбарияти осоишгоҳи баҳористон барои иҷрои корҳои ободонӣ баҳои арзанда дода онҳоро баҳри идомаи ин тадбирҳои нек ҳидоят карданд.